майдони Истиқлол. майдони Истиқлол ба муносибати 31-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 8 сентябр аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кушода гардид. муҷассамаи ин майдон яъне муҷассамаи Истиқлол 121 метр баландӣ дорад ки ин рамзӣ аст. қисми поёнии маҷмӯа ки 30 метр аст маънои 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дорад. 91 метри болои он маънои дар соли 1991 ба даст овардани истиқлолияти давлатиро дорад. майдони умумии муҷассамаи Истиқлол 11900 метри мурабба мебошад. майдони зери сохтмон 4761 метри мурабба мебошад. тоҷе ки дар болои муҷассама аст қутри 8 метрӣ дорад ва аз титан сохта шудааст. тоҷ ҳамчун рамзи озодӣ, давлатдорӣ ва соҳибистиқлолӣ аст. пояи муҷассама пирамидаи 8рӯя буда аз 7 даромадгоҳ иборат аст. 7 гумбази муҷассамаи Истиқлол маънои 7 иқлим, 7 қабати замину осмон ва 7 зинаи илмро дорад. беруни муҷассамаро 9 деворнигора иҳота кардааст. агар ба пуррагӣ нигарем, 14 деворнигора онҳоро ба пуррагӣ иҳота кардаанд. ин 14 деворнигораҳо таърихи тоҷиконро аз гузашта то имрӯз рӯнамоӣ мекунад. ошиёнаи якуми маҷмӯа аз 7 толори намоишӣ иборат мебошад. дар ин маҷмӯа осорхонаи шаҳри Душанбе ҳам ташкил карда шудааст. ин осорхона 15 ҳуҷраи корӣ дорад. дар ин осорхона аз ашёҳои қадимӣ табари сангӣ дида мешавад ки аз лӯчоб ёфта шудааст. дар осорхонаи мазкур намунаи хазинаи Амударё ҳам дида мешавад. ин майдони паҳновар яъне майдони Истиқлол 30 гектар аст. 2/7 гектараш барои гузаронидани чорабиниҳои сиёсӣ ва фарҳангӣ мебошад. беш аз 200 нафар дар ин майдон соҳиби кор гардиданд. дарвозаи марказии майдони Истиқлол 32 метр баландӣ дорад. дар ин майдон зиёда аз 7500 дарахтон ҷой доранд. аҳсан ба пешвои миллат ки ба тоҷикон чунин ҳадияи муҳташаме ҳадия карданд.